Бардоро ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Тамошо мекунем бародаро ҳамроҳи шумо фокуса. Ва пеш аз тамошо кардан бародаро ман мехоҳам як комментарияда ҷавоб гардонам. Комментария чунин аст: ты изон намекашӣ, ты дига кор надорӣ, ин намуд видеора 4-5 сол пеш американцо мекарданд. Ва ҷавоб дар ин комментария чунин аст: не, ман дига кор надорам, ман як одами бекор ва ман изон намекашам. Ва бародарое ки мухлисин дар ягон ҷанговар бозингар ва метавонен угадат кунен ки дар ҷанги пешомад ё ки дар бозии пешомад ки ғолиб мешавад, шумо ҳам метавонен ки дар ин кор сумбуд кунед. Ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагия бигза, регистратсия кӣ ва бурд кӯ. дар ин видео бародаро чӣ хеле ки тамошо кардем, кабутарҳо дар дуруни қафас нобуд мешаванд. Ва ҳама ҳайрон шуда, ҳама шок дорад, чӣ хеле нобуд кардӣ. Агар бародаро хушрӯ тамошо кунем, виднае ки чӣ гап шуд, яъне кабутарҳо нобуд нашиданду остак поён рафтанд. барои кора фаҳмидан бародаро ҳозир ин шумо тамошо кунем. махсус асбоби аста ки бароям кор тайёр кардагие, яъне ки чандта адилени дорад ва кабутар просто дар дига адилени мегзарад, нобуд намешавад, дига ҷо меравад. ва баъзе бародаро пурсидан дар фокуси пешина, дар видео пешина ки чӣ давомша нафаҳмидӣ, давомша наёфтӣ, давомша чӣ накардӣ. Не бародаро, давомаш просто гап дар ин ҷае ки видео дар рӯзи баъд нашавад. мисол ҳамон қадар чене видеода чанд видео меғинҷа, видеои ҳадди баъд дар рӯзи баъд нашавад ки одамо дар интерес мешавад, тамошо намекунад, нигоҳ мекунад видеоро, ваҳ 20 минут умуман даже тамошо намекунад. Баъзе одам мисол нигоҳ мекунад, ман ин қадар вақт надорам мегӯям. ва дар бораи ҳамин фокуси ҳамин дихта тамо гуфтем, бале фокуси ин дихта пайдо мешавад, яъне ки қафас дар кабутароам болош дар латта мепӯшонад, дар қафас дихта мешавад. албатта ин ба нигоҳи аввал как интерес наметавад. не ки бародаро ин гарени осона. шумо нигоҳ кунед бародаро ки чӣ ба қафас нимаш пӯшондагие. қафас вроди решоткагие, решоткагӣ бояд бошад. кабутарҳо дар части пешанд, пӯсти кабутарҳо латтаи сиёҳ кашидагие. қафас ёғанида чӣ ба латтаи сиёҳ кашидагие, чӣ мекавад? ва ними қафас латта пӯшондагие. чӣ ба? барои оне бародаро ки вақте ки ҳамун кабутарҳо дар дуруни латтаанд, дихтарам аллакай дар ҳамун ҷо ҳаст. қафас ду тақсим кардагие, части пешда кабутароам пушташ маҳкамай, дар части ақибаш дихтар истодагие ва латтае ки партофтагие дар болои қафас дихта ба ҳам пӯшондагие то ки натовад. дихта дар вақти ин бача бура гардондан пайдо намешавад. дихта аллакай дар ҳам дуруҳ ҳаст аввал. дар ин фокус бародаро честна шумо ҳозир ин видеоро пауза кунед ва бинависен ки фаҳмидем ки ҳамин ҷо чӣ хел мешавад. яъне ки дихта несте дар дурун баъд пайдо мешавад. нарисонда боша, ана ки тамошо кунем бародаро, оста мемонем видеоро тамошо кунем ки чӣ хел пайдо мешавад.
яъне ки фокус ҳамея бардоро ки чашмуша балата баъдан ба залента ва баъд охиронда ба фалга маҳкам мекунад ва дар сари одаме вагира мемона мезанад, дар дасти и духтар пакета мезанад ва яъне ки намебинаву чӣ хел метавонад мефаҳма угадад мекунад ки дар куҷоай ва мезанад амуда фикр мекунӣ хайва зура одами гарини нодида мефаҳма ҳис мекунад бо хел нағмау нағомот мекунад гӯё дастош ранги зубони морае ки меброрад хел мефаҳмад ки чӣ дар куҷоае ҳане ки не бародаро фокус и сартопо ҳилаву найрангай не ки маладес чӣ хеле бошанд зато метавонанд ки тамошобина ҳайрон кунанд хай мегзарем бародаро дар аз бораш тамошо мекунем ки дар асл чӣ хел мекунанд якум ки латае ки мебандад дар чишмош эластични ам хел специален чи аст аги ранги резинкавори медавад ва и барои чие ва охиронда бародаро вақте ки фалгара маҳкам кардеса фалгара мемона қаватша қавати дигара духтанда и қавата дастша намегирад чӣ хеле ки шумо аҳамият дед мақсад имондагӣ агани қавата мондана дастша дер мегирад дар ҳамҷо чӣ кор мекунад дар инҷа ҳамун латтара ҳуй мекунад чишмош барои чӣ латта чӣ буд латтаи резинка буд вақте ки амра маҳкам кардаста гӯё латтаи дурунгира ҳуй мекунад хай латтаи дурунгира ҳуй кард баъд чӣ мебина ки фалгае ку дар болош намебина мегзарем бардор дар қисми фалга махсус ҳама хел чиз қатъи шикоф кардаги майда мел ки вақте чӣ хеле ки шумо медонед бардоро ягон чиз агар мел ки шикоф кунӣ ки айдуругӣ набинӣ вақте ки дар чашм наздик барӣ мебинӣ фалга ҳам хел майда шикоф кардаги ва фалгара вақте ки ҷинҷ мекунӣ беум ҷинҷиш ҳамун шикофҳо слишком майда наметавон вот баъд бо вақте ки ҷинҷиш мекунӣ вообще наметавон пешай фокуса кардан фалгара ягон каса намета проверка намекунад ку фонарик намедорад ку ки бинед ки шикоф несте бардор ҳамҷа видео ба поён мерасад фикр ақидатона ҳатман дар комментария баён кунед ва бардор дар канали Шарипов Live бидроен обуна шен намедонам ё ки баъди ин видео ё ки пешаи видео яъне ки дар ӯ каналам видео меброям видео дар бораи премия лайк года ки и чӣ хел сайтае лахатронае ё ки реални сайтае сумкор карда мешава ё ин ки намешава ҳадро наметонем бифаҳмем ва дигар видеошам тамошо кунем исломиддин табачка салом алейкум акай муҳаммад алейкум салом афанди мехоҳад ки занша зих кунад бас ин занш мега ки занак ӯ шаб хоб дидум қатъи як зан будум ба занш мега ӯ занак тоқа буд ба афанди мега ҳо ба зани афанди мега шуш қатъи ман умар нурмадов короче афанди зан мегира занаш кам девона буда яшав афанди ховае ки занаш мехеза сари афандира мехора ки афанди бедор меша мега ҳе девона чӣ кор кардеси ба зани афанди мега сарма хӯрдесам ба афанди мега гумжаи сари май ба зани афанди мега ухагани сари ма куҷода шаҳром мирзоев афанди айшар ба қишлоқ мерава як духта дар лаби об гирифтеста афанди мега кош ки об мешидам хонатон мебурдӣ ман ба духтар мега и об барои таҳорати бобомай футбол рсм салом алейкум ака хубӣ алейкум салом шукр брат яъне афандича афанди россия меравад баъд аз як чанд сол гашта меояд қишлоқ ҳама одамои қишлоқ пеш афанди меоянд ки мо дар русия ёд будем ба афанди мега хорошо ҳамаш хорошона меоранд мега товариши ҳамаш товарошона меброранд ба афанди мега пуст ҳамаш хорошона пуст кардана сар мекунанд Сомон Собир афанди гуфта як зани 50 сола дорум, ду зани 25 сола қатъиялиш мекунам. Фирдаус салом акайсим Шарипов алейкум салом. Афанди болои бом буромада антенна краска кардаиста буда яке ҳамсоя ҷида гуфта афанди чӣ кор мекунӣ? Афанди гуфта телевизорум чорнибели шида антеннара краска кунам як цветной шава. Паха Мирзоев салом алейкум салом. Ин анекдот нест, ин дар асл шудагиае. Короче бародаро оддӣ карда нақл мекунам. И бародар шофёр кор мекарда, гов мол бозор мебурда меоварда. Баъд рӯз як клиент мега ки ма гов дорум, сар бозор бурдан накора. Баъд ҳамун клиент номроша и бародара мета, и бародар номрои ҳамун клиента хато мегира. Баъд соати 3 шаб меша, пушти дари ҳамун одам да мерасаву номрода занг мезана, номрои хато да. Баъд тарафи номро мега ки гов аброр, ма пушти дар даем. Баъд тарафи телефон мега ки ма дар 5-ум ошиёна зиндагӣ мекунам. Гови шумо дари 5-ум ошиёна фалони мара мехӯрад.
ин афандира менависа бародаро Парвиз Саидов. Муҳаммад Мухторов як рӯз афанди кӯзара дар дасти бачааш мета, як шапалоқш мезана. Мега кӯзара нашикаста об биёр. Ба зани афанди мега ҳоло нашикаста, ку чӣ ба задиш? Афанди мега занаки беақл, баъди шикастанаш ана ҳами хезадан дар кӯрай. Муҳаммад Тиҷикӣ кароч як рӯз афанди Nokia билайнаш нондеста як ҷураш меоя мега чӯ кардаси афанди? Мега хабка калон мешава, айфон мешава. Исмоил Миров. Салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Афандира бухон кайф кун. Пешаки раҳмати калон барои хонданат. Афанди дар китфиш як лимча чормағз рафтеса, баъд кӯдакон меган афанди чормағзте, ба афанди натм гуфта чормағз, баъд мега ки дар сари қишлоқ як камаз чормағз рехтагиай. Тақсим доран ҳамада. Баъд кӯдако медаман мераванд, баъд афанди хаместа мега без ку хидман бирам, як ками гап рост набошад. Шеф, салом ака, алейкум салом. Фирка Давлатзод, салом папалам, алейкум салом. Али Продакшн официал, салом ака, якум худум беҳтаринай. Алейкум салом, раҳмат брат. Карол Лев, салом алейкум ака, якум просмотр, якум лайк. Алейкум салом брат. Конор Макгрегор, салом алейкум салом. Сафарбек Назаров, салом ака, раҳмат, якум худум тамошо кардум, хаблайка. Алейкум салом брат, саломат боши, раҳмат. Футбол, салом бародар, салом мара ба бачаҳои Кулоб расон. Алейкум салом. Мероҷ Кенҷаев, салом алейкум акай Шариф, салом мара ба бачаҳои Коменданский бирасон. Алейкум салом братҷон, саломат бошӣ. Неки номи ман Шариф не, Муҳаммад Шарипов. Намедонам ай чӣ сабаб боша ки номи мара ҳамчун Шариф мефаҳманд баъзе одамон, ки ман Шариф да ягон ҷо гуфтагӣ нестам. Муҳаммад Шарипов. Ғариббача, салом ай ғарибӣ ба душанбе ба ҳамаи ҳамватанон. Абубакр Каримов, салом алейк, аввал ба Исем Шарипов ва баъд ба бачаҳои Куйбеш, ба бачаҳои Озодӣ, баъд ба додарам. Алейкум салом. Бародар, дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Хайр то видеоҳои оянда.